салому дуруди худро мехостам ба тамоми кулли мардуми тоҷик расонам. имрӯз мехостам оиди муқаддасоти бузург нон суҳбате дошта бошем. Нон яке аз муқаддасоти бузургест, ки инсонҳо ба вай ниёз доранд. аз ин рӯ қадру қимати нон барои мо бояд азизу бебаҳо бошад. вақте ки мо хурд будем, агар як нонмайдаро дар замин медидем, дарҳол онро бардошта ба чашмонамон молида ба ягон ҷойи баландӣ мегузоштем, ки касе ба пояш зер накунад, чунки калонсолон ба мо мегуфтанд, ки агар нонро зер кунӣ, худованд аз ту норозӣ мешавад. имрӯзҳо нонро дар замин назди қуттиҳои мусорпартоӣ мебинему гузашта меравем. гузаштагони мо нонро чӣ қадар ҳурмат мекарданд, нонро ба дидаҳояшон мемолиданд. агар ба хонаи касе меҳмонӣ мераванд, дастовезашон пеш аз ҳама нон буд. ҳастии инсонро бе нон тасаввур карда намешавад. мо ба он ниёз дорем. нон аслан рамзи беҳотарини неъмати дунё аст. аз ин рӯ биёед нонро мисли пешина азиз дорем, ба қадраш бирасем ин неъмати муқаддасро. ва мехостам шеъри Мирзо Турсунзода нонрезаҳоро пешкаши шумо гардонам. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, нони гарми меҳнатиро дида мемолам ба чашм, чунки ман ҳам дар замони худ даровгар будаам, хушачину боғбанду дост дар бар будаам. гӯш мекардам суруди марди хирманкӯбро, мешунидам зарбҳои горо начӯбро. побарахна, дилгурусна, сарсари кӯҳу адир, хурҷин дар кит мегаштам чу як марди фақир. рӯзу шаб чун коҳҳои монда дар саҳро будам, дар парешонӣ чу боди бесару бепо будам. нонбӯйи шаҳр меояд кунун гар пушти дар, нони гарми хешро бардошта вақти саҳар. кӯчаҳоро пур кунад аз бӯи нони ширмол, пур кунад хони арӯсон дар шаби тӯи висол. хӯшаҳо дар киштаҳо вақте ки сархам мекунанд, шодиву хурсандии хурду калон зам мекунанд. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, дидаву санҷидаву болида мемолам ба чашм. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.